салом арз мекунам ба бинандаи азизи радиои Озодӣ, ба ҳамаи онҳое ки аллакай ба мо пайвастанд ё дар чанд сонияи дигар ба мо ҳамроҳ мешаванд. Шалои Гулхоҷа ҳастам, ки чун ҳамеша дар субҳи барвақт ба суроғи шумо меоям барои он ки барои шумо хабару гузоришҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳонро бирасонам. Ва ҳоло соат бо вақти Прага 5 дақиқа 7 аст. Мо каме барвақттар, яъне 5 дақиқа пештар муаррифии хабарҳоро шурӯъ мекунем, чун тавре мебинед ҳаво дар Прага чун рӯзҳои охир номусоид аст ва нигаронии ман аз он аст ки боз борон шурӯъ накунад. Ба ҳамин хотир ҳарчанд ҳоло шамол ҳам ҳаст ва варақҳои моро бод мебарад, ман дар чанд дақиқаи дигар кӯшиш мекунам ки шуморо дар ҷараёни хабарҳои тоза бигзорам ва боварӣ дорам ки ин хабарҳо барои шумо ҷолиб ҳастанд ва бархе аз онҳо ба ҳаёти муҳоҷирони тоҷик ҳам дахл доранд, ки тавре мо медонем тақрибан 1 миллион аҳолии Тоҷикистон дар Русия зиндагӣ дорад. оғоз мекунам аз хабари муҳими байналмилалӣ, аз нигоҳи мо дар бораи он ки Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, гуфт ки натиҷагирии ниҳодҳои истихборотии Амрико дар бораи дахолати Русия дар интихоботи раисати ҷумҳурии 2016-ро қабул надорад ва ӯ ҳамчунин гуфт ки ба кори ниҳодҳои истихборотии худ эътимод дорад. инам дар ҳолест ки ӯ дар мулоқот бо Владимир Путин дар Хелсинки гуфт ки Русия дар интихоботи президентии 2016 дахолат накардааст ва ин изҳори назари Доналд Трамп дар миёни сиёсатмадорон ва ҳатто мутафиқони ӯ хеле сару садои зиёдро ба вуҷуд овард ва ин боиси он шуд ки аллакай Доналд Трамп мавқеи худро то як андоза дигар кард ва раиси ҷумҳурии Амрико мегӯяд иштибоҳи лавзӣ ҳини баёни изҳороташ дар конфронси хабарии рӯзи душанбеи ин ҳафта боис шуд ки суханонаш маънии комилан баръаксро пайдо кунанд. ӯ рӯзи сешанбе гуфт ки манзураш ин будааст ки ҳеҷ далеле вуҷуд надорад ки Русия дар интихоботи Амрико дахолат накарда бошад. раиси ҷумҳурии Амрико ҳамчунин таъкид кардааст ки воқеан ҳам боварии комил дорад аз ниҳодҳои истихборотӣ ва аз онҳо ҳимоят мекунад. ӯ ҳамчунин дар идома гуфтааст ки ҳукумати Амрико ба ҳар гуна талошҳо барои дахолат дар интихоботи Конгресси Амрико дар соли 2018 яъне имсол муқобила хоҳад кард. хуб, акнун бармегардем ба Тоҷикистон ки дар ин ҷо низ хабару гузоришҳои муҳим хеле зиёданд. аз ҷумла Достони кулли Тоҷикистон мегӯяд аксари шаҳрвандони кишвар ки ба Ироқу Сурия рафта ба сафи гурӯҳҳои ифротӣ пайвастанд кушта шуданд. сафари ҷавонони тоҷик ба манотиқи ҷангзадаи Ховари Миёна аз соли 2013 шурӯъ шудааст ва Абдулхайр Абдулҳасаниён, як масъули Достони кулли Тоҷикистон, рӯзи 17 июл дар нишасти матбуотӣ дар Душанбе гуфт то имрӯз дар Афғонистону Сурия ва Ироқ зиёда аз 470 ҷангҷӯи тоҷик кушта шуд. ба гуфтаи ӯ бештар аз 450 ҷангҷӯи дигари Тоҷикистон дар зиндонҳои хориҷӣ ҳастанд, вале номи кишварҳои хосро набурд. тибқи иттилои расмӣ беш аз 1000 шаҳрванди Тоҷикистон ба Ироқи Сурия ва Афғонистон рафта ба сафи гурӯҳҳои тундра ва ҷумла ба давлати исломӣ пайвастанд. ва тавре гуфтам акнун меравем ба Русия ки унҷо муҳоҷирони зиёди тоҷик буду бош доранд. як назарсанҷии саросарӣ дар Русия нишон додааст ки фақат 7% аҳолии Тоҷикистонро мардуми Русия дӯсту рафиқи кишварашон мешуморанд. бо вуҷуди он ки ҳукуматҳои Русия ва Тоҷикистон ҳамдигарро шарикони стратегӣ эълон карданд, аммо дар назарсанҷии дӯст ва душманони Русия Тоҷикистон дар миёни дӯстони Русия поёнтар аз чанд кишвари дигари Осиёи марказӣ, яъне дар мақоми 12 қарор дорад. коршиносони рус мегӯянд дар умум 7% мардуми Русия гуфтанд ки Тоҷикистон кишвари дӯсти Русия аст. сабаби рақами поин ин аст ки дар матбуоти Русия номи Тоҷикистон зиёд пайдо намешавад ва мардуми зиёде ҳам ба иттилоъ дар бораи Тоҷикистон таваҷҷӯҳ намекунанд. назари мусбат асосан дар байни калонсолони Русия вуҷуд дошта. ҷавонон ва дигар қисмати аҳолии Тоҷикистон мизбони бузургтарин пойгоҳи низомии Русия дар хориҷро дӯсти содиқ ҳисоб намекарданд. назарсанҷии маркази Ливада нишон додааст ки дар назари мардуми Русия Сурия аз дӯстони наздиктарини кишварашон аст. ӯзбекистону Қазоқистон ва Қирғизистону Озарбойҷон ва Арманистон ҳам ба ақидаи онҳо дар муқоиса бо Тоҷикистон дӯсти беҳтар буданд. хуб,
мавзӯи дигари мо мавзӯи баҳси дигари мо вобаста ба тухми мурғи истеҳсоли ӯзбекистон аст ки чанде пеш сару садои зиёдеро ба вуҷуд оварда буд ва як масъули тоҷик гуфтааст ки тухми мурғи истеҳсоли ӯзбекистон ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. Ин нуқтаро Фарҳод Камолзода, раиси кумитаи бехатарии ғизоӣ назди ҳукумати Тоҷикистон дирӯз дар нишасти матбуотӣ дар шаҳри Душанбе эълон дошт. Ин масъул ҳамчунин афзуд ки кумитаи онҳо воридоти тухми мурғ аз Ӯзбекистонро ҳаргиз маҳдуд накардааст. Ба гуфтаи вай, дар нимсолаи аввали соли гузашта аз Русия, Қазоқистон ва Ӯзбекистон ба Тоҷикистон 4356 тонна тухми мурғ ворид карда шудааст, аммо дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ба Тоҷикистон аз кишварҳои дигари хориҷӣ танҳо 1363 тонна тухми мурғ ворид гардидааст. Ин рақам ҳудуди 2000 тонна камтар аз омори соли гузашта мебошад ва ба гуфтаи Фарҳод Камолзода сабаби асосии чунин амр ба афзоиши тавлидоти корхонаҳои мурғпарварии Тоҷикистон марбут аст, зеро ба гуфтаи вай бозам корхонаҳои Тоҷикистон низ тавонистанд миқдори зарурии тухм ва гӯшти мурғро бо нархҳои дастрас ба бозор пешниҳод кунанд. ва рӯ меорем ба қазияи Раҷабалӣ Одинаев, молики ширкати таъминкунандаи сӯзишвории Умед 88 ки бо 3 моддаи кодекси ҷиноятии Тоҷикистон айбдор дониста мешавад. тафтишоти пешакӣ аз сӯи Оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва додситонии кулли Тоҷикистон анҷом шуда парванда барои баррасӣ ба додгоҳи олӣ аллакай ирсол шудааст. Валӣ Ваҳобов, муовини раиси додситонии кулли Тоҷикистон, зимни нишасти хабарӣ рӯзи 17 июл гуфт ки Раҷабалӣ Одинаев ва масъули дигари ин ширкат Идибек Одинаев ба дуздии моликияти давлатӣ, аз они худкунӣ ё исрофкорӣ ва ғайриқонунӣ истифода намудани маблағҳои кредитӣ айбдор карда мешаванд. Ба гуфтаи вай, Валӣ Ваҳобов, масъулони Умед 88 дар ҷараёни тафтишот ба айбҳои эълоншуда алайҳи худ онҳо эътироф карданд ва воқеан ҳам гуфтанд ки гунаҳгор ҳастанд. Парвандаи молики ширкати Умед 88 муҳри махфӣ гирифтааст ва мақомоти додгоҳиву вакилони дифоъ оид ба ҷараёни муҳокимаи судӣ бо матбуот суҳбат намекунанд. лозим ба ёдоварист ки Раҷабалӣ Одинаев аз моҳи октябри соли 2017 боз дар боздошт аст. ӯро ба напардохтани 171 миллион сомонӣ пули сохтмони нирӯгоҳи Роғун ки Вазорати молияи Тоҷикистон соли 2015 ҳамчун қарз ба ин ширкати зери раҳбарии ӯ дода буд муттаҳам мекунад. Зимнан қазияи ширкате ки тӯли 20 сол дар бозори сӯзишвории Тоҷикистон мавқеъ касб карду фаъолияти он ногаҳон бо ҳабси раҳбарашон дар охири соли 2017 ба анҷом расид, яке аз пурсарусадотарин қазияҳои чанд моҳи охир аст. Ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед бинандаи азиз ба як эълон. муаллифони филми нави бисёрсерагӣ дар Русия духтари аз 6 то 8 солаи тоҷикро барои иҷрои нақши фарзанди қаҳрамони асосӣ ҷустуҷӯ мекунанд. Кинохолдинги ТНТ дар Русия умедвор аст ки то 28 июл духтарҳои хурдсоли тоҷик аризаву акс ва наворҳои видеои худро ба онҳо мефиристанд ва муаллифон беҳтарин номзадро интихоб хоҳанд кард. духтарча бояд шахсияти ҷолиб бошад, фикрашро мустақилона баён кунад ва озодона дар бораи ҳар масъала бахусус масоили оддии маишӣ изҳори назар кунад. Директори филми «Нав» ки филми бадеӣ аст мегӯяд аз чандин хати печидаи сюжет иборат мешавад. ин филм ва як қисми он дар бораи модар ва духтари тоҷик қисса мекунад ки дар шаҳри Москав зиндагӣ мекунанд. Вай гуфт ки тамоми ҷузъиёти филмро ба хотири ҳифзи сирри бадеӣ бузгӯ намекунад. танҳо ҳаминро мегӯяд ки филм қиссаҳои фарогир ва хеле пеш дар печи сокинони Москав аз ҷумла намояндагони барои иҷрои намояндагони миллатҳои мухталиф аз ҷумла муҳоҷиронро дар бар мегирад ва барои иҷрои нақши духтарбачаи аз 6 то 8 сола ки номзадии ӯро дар миёни тоҷикони муқими Русия ва ҳам Тоҷикистон ҷустуҷӯ доранд. як духтарчаи зираку русидон, шуху ҳушёр ва огоҳ зарур аст. онҳое ки мехоҳанд дар ин озмун иштирок кунанд метавонанд аризаҳои худро ба суроғаи ин кинохолдинг бифиристанд. зимнан дар суроғаи онҳо дар вебсайти радиои Озодӣ ҳаст, www.ozodi.org. шумо онҷо медароед ва ин хабарро пайдо мекунад ва нишониро ҳам метавонед дар онҷо барои худатон навишта кунед. ташаккур бинандагони азиз ки то чанд дақиқа моро ҳамроҳӣ кардед ва тавре мебинед ва тавре ҳам дар шурӯи муаррифии хабарҳо гуфтам ҳаво хеле бад аст ва фикр мекунам то чанд лаҳзаи дигар бозам борони сахт ки чанд рӯз мо дар Прага ба ин боронҳо одат кардем шурӯъ мешавад, вале ба ҳар ҳол
ман барои шумо ҳавои хубро таманно дорам. дар ҳар куҷое ки бошед сеҳату саломат бошед ва бо радиои озодӣ буданро фаромӯш накунед. Шаҳлои Гулхоҷа будам дар хизмати шумо ва ҳамаи шумо бинандаи азизро баъд аз камтар аз 3 соати дигар дар муаррифии сархати хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон мунтазир мешавам.